Салом алейкум мардум. Ман Парвез аз Нью-Йорк. Ҳамин рӯз як устухона омадем, ака Фирдавсшон, бачаи тоҷик. Як устухона навк шудагиам. Ози адресошам мемонум дар таги навор. Дохтар пула бегона накнен. Оз мерем ака Фирдавсшон мепурсем ки бо чӣ корҳо машғуланд, чӣ корҳои айдасшон мебиёяд, чӣ корҳои айдасшон намебиёяд. Рафтем. Салом алейкум. Бурак шавам. Бурак шавам. Как шудеги? Иҷои мо як 5 моҳ боз аренда гирифтем. Хай манас 5 моҳ боз ҳаракат кардасем. Бародарои хушудашон сос. Худо бо шукр. Аки насиб бошад, авасишон чӣ кор мекунем? Мо ҳозирашба начиная от компьютерной диагностики, ходовая часть, мотор, коробка, замена масла, замена колодок, стойки, все, что касается ходовой части, можем это делать. Гибридные машины ремонтируем, факат гибридовые проблемы, батареи бошадега, малош бошад, багоям адастамо меброд. Озирашба все, ҳама чиз ғайр аз баъди, мо када метавонем. Замена масла, не, ҳамин баъди бо замон озирашба не, чунки пока на механической основе, механика, ходовая часть, устрой тоҷик, устрой профессионал, приступаем со практики, устрои комплект, не только ҳама чиза медонам, универсал. Яъне ҳамин устухона бачаҳое ки нав омаден аукцион мошин мехарен, камтар коробкаш мушкилӣ дорад, надидестем инҷадам як коробка сос кардагияну инҷадам моторак шудагия. Америка як чӣ дорад, вақте ягон ҷои мошин вайрон меша, силикон мегиран иваз мекунад. Яке агар бад қимати бад меша, нағзи бачаҳои мо чия ки ҳамон чизи вайронаш мо мекушанд, сос мекунанд, бизнес карданӣ бошем, масалан мошинтон дар онҷа мефурӯшем, кор карданӣ бошем, агар иншоалло ки кор кунам, пешмера ҳам арзонтар, ҳам сифатнокдар, бо ягон ҷанг ҷанҷол шуд, бо мебиёд пеш як тоҷики худ мега ака ҳамин проблемаш не, ҳамин ислоҳ кунем. Бо американи замери чӣ мегӯяд? Мебудан гап мезанем, намефаҳмӣ, вай намефаҳмад, тия намефаҳмад. Барои ҳамин бачаҳо пула бегона накунем. Оз бо ай берун як навори дигар кӯтоҳ мекунем. Шумо як бор дигар боз бачаҳо пеша гап задан айноми ма агар биёем пеши ака Фирдавс, скидка нест. Наоборот, пул зиёдтар тиҳем, то ин ки ҳамки ширкатҳои тоҷико пул тезтар кор кунану ягон ширкатҳошон калонтар шаваю, бо 2-3 тоҷики дигар кор монанд. Ин ҳам меша беҳтарин барои Тоҷикистона пеш рафтанаш, ҳам барои бародарои тоҷик ки ҳамки ширкатҳои калон мо шудестем. Ҳама касо буд боше. Як бор дигар ман Парвез аз Нью-Йорк. Бай. Мерси мерам.